Манижа бачаме, инака насиб боша, худо хоҳад, баъди 2 рӯз пас рӯзи тӯйтай. Ака чизе ки мешавад дар зиндагӣ, ана и ҳамаш барои обу рутай. Мегӯянд дар ҳамун ҳавлии хисрат як дарахти тутай, хиштоманат мегӯянд чакадӯстору серқурутай. Баъд ҳамун саъдии ёғонӣ шутай, мегӯянд як мардаки хушбурутай. Ростай? Дадаҷон, гап гапи хитай. Гап гапи химаю, неки гуфтан ҳами домод бисёр бачаи шумай. Ростай? Не, ота. Дурӯғай? Ҳо. Хай, ки бачамон зиндагии ҳар дутай. Иншоалло оқибатиш ба хайр боша. Дигар ки моро ёдат мебурорӣ, то очат ҳамоае дар зиндагӣ. Ҳаморо иззат эҳтиром ка, дӯстуш бидор. Майлаш? Майлаш. Чӣ камбудӣ дорӣ? Ягон камбудӣ дига ҳастай? Чиро нагирифтем? Ҳамаша гирифтем, ота, фақат ҳами спальный гарнитур мондай, тамом. Спальный гарнитурам хоб мереяд диван? Дарам заминам хоб мереяд, ки бачам то хайр нашад. Ҳама 100%. Ҳамаш 100%? Обо хонаи дувон нарай, баъд бигӯянд дугонош айқафои арӯз 1%. Озиам так бестен, отаҷон, домотон занг задиста. Алло. Алло, салом алейкум. Ассалому алейкум. Сози, Маниҷон? Меша, раҳмат. Шумо созен, хубед? Мерси, соз. Маниҷон, оли тайёр шавам, меом парк, тамошо мерем. Кай ҳозир меоӣ? Ҳози ҳози оли ма меом, сигнал мезанам, биро. Ва мошин харидӣ? Не, сигнал харидам. Э, духтар! Э, духтар! Чун намефаҳманам ё карран чиян? Эй! Нам нам нами боронай, чашмош хамелеонай, нам нам нами боронай, чашмош хамелеонай. Дилум шуда ҳавоӣ, э духтари ёвонай, дилум шуда ҳавоӣ, э духтари ёвонай. Чӣ хеле ёвон? Ман ёвон нестам. Медонам, ман ёвон нестӣ. Зато хти бачи ёвонӣ ку. Чӣ хеле суҳбат мезанӣ? Гӯш кун, бисёр гап мезанӣ, бо доноӣ дори тарафи ман. Чанд сар шуд ман тараф файрод дорам. Э духтар, э духтар, куҷо шудӣ? Карӣ намефаҳмӣ. Охи чӣ мегӣ? Ман файроду мекунӣ, пешат мерам, мегӣ бура, гап надорум. Чӣ да пешат бурам? Чӣ да пешам бурам? Уна либосо мошинкада мондагӣ шуштӣ, косту хоруби дадари чир мондагӣ либосо шуштагиду утӣ кардӣ, накардӣ, баъд ту мегӣ гап мезанӣ. Э ту чӣ байқа бисёр гап мезанӣ? Гӯшу майна мабурдие. Ҳамин туи химона чанд кашид? Туи химона? Я 3 моҳу 3 сол шида. Чанд қа? 3 моҳу 3 сол. Нахоб туя 3 моҳу 3 сол. Чӣ хели 3 моҳу 3 сол? 17 рӯз шуд туи химонае. Э не, э нихо 17 рӯз? Қамардак бесаводие. Ай, ман ами китоба бигӣ, ами китоб. Камакак бихон, камтар ба савод шавӣ, як чира ёд бигирӣ. Бура онҷа биши бихон, бура. Уна онҷа бура биши бихон, камакак бихон, ёд бигирӣ. Ира ами саршавиш мехонӣ? Ами саршавиш бихон, илтимос, уна онҷа бура биши бихон, камакак ба савод шавӣ, 3 моҳу 3 сол. Э вое, шармандам, кадиягон кас бифаҳмае. Ман бе ман як бор гапи туро бигирам. Ҳа, мардак? О, мардак. Мардак? Е, як минут бес, охи хондес, ҳамоно мебинӣ? Охир борак мара гӯш кава? Ина як моҳ шуд ами китоба хондастӣ, ягон чӣ ёд гирифтӣ, ягон чӣ фаҳмидӣ? Ҳо, фаҳмидум. Чӣ фаҳмидӣ? Нафаҳмидум, ки ҳамин одам ай одам пайдо мешидан. Гап зан охи, чӣ мет? Э, хиёлш ки ухи ухи тарафи ма хеле гап назан, хеле гап назан, хиёл накун ки ман ай ту метарсам. Э, оз оз ма брам, оли ма брам, нигаҳ ки чӣ кор мекунам, фаҳмидӣ? Дод назан тарафи ма, дод назан, ман ту наметарсам. Э, э, брам, сай бимбар ба амро зад, беақл. Ухи и бу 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 и хеле меге, бу хеле меге, хеле хеле меҳрубонӣ ҳам накун тарафи ма, хеле додам назан тарафи ма, ки ма ай ту тамоман наметарсам, ту медонӣ амира. Э, э, Мардак, фуромаде? Э, мардак, э, мардак, э, мардак. Агар ҳамин мардим ҳамин кӯчаку аймаву Ами аҳли оилаи мо бинолан кур мешаванд. Кур мешаванд мардак. Ина би об овардем, кӯчаро асфалт кардем, ободӣ кардем, трансформатор овардем. На самом деле мардаку, ами мардуми ами кӯчаку агар бунола гуфти хитон ки на самом деле кур мешаванд охи. И света би, и ободира би, и қишлоқа би ободӣ шава. Ба гав мезанам ман қатите, фаҳмидӣ? Ба, ба ҳоли ма телефон мекунам ҳоли туро. Ҳоз бе ма биём ба гав занам қатите, ҳоз бест, ҳоз бест. Лабай. Ами ҳамсоя ку солаи 12 модарбехи гӯшуш як телефон фақат ғирғир мекуна, ба телефон корош ҳал мекуна, яки ҳеҷ нест ки проблемаи тамом шава. Як бор бура буфаҳм чӣ проблема дора, ҳалш мекунем мардакҷон. Шуд, шуд. Майли, ман буфаҳм мардакҷон ку. Биём, биём, гаранид мекунам ҳозир, фаҳмидасӣ? Салом алайкум ҳамсоя. Майли, шоз ман занг мезанам. Хоб, хоб, ха. Ассалому алайкум. Назар ҳамсоя созе, саломатиё назар, ҳолот тинҷа. Аҳволо хуб? Раҳмат. Шумо наз, саломатиё хуб? Саломат ҳамсоя. Ҳамсояҷон, мегӯм ба телефон баланд баланд гап задиси, ягон одам шуморо ғам мета ки ягон проблема боша, бирем ҳалш кунем. Худат медонӣ ки ман шефи кӯчаем, любой проблемаро ҳал мекунам. Агар ягон масъалаи вазмин, ягон проблемаи вазмину муҳим боша, бирем ҳалш кунем. Шумо ҳамсояин, чанд рӯза мегзарем қатъи янгат, мебинем ки баланд баланд гап задисин. Касе ами қатъи шуморо ягон проблема карда, ягон вазминия, ягон мушкилӣ боша, бирем ҳалш кунем. Ҳама садай ҳамсояҷон, ҳазор раҳмат, ҳазор раҳмат, миннатдор ҳамсояҷон. Хонада продукта нестай, қатъи янгат гап задеста. Ташаккури зиёд, дӯстони азиз. Хай, бе ҳами ҳофиз бояд шурӯъ боша, охирам бояд ҳофиз ака нагай хеле ки ҳофизе ки эй ташаккури зиёд дӯстони азиз, не ҳами яка бора эй рафтам ба гуфтам набада дилбари ҷонам, эй набада набада дилбари ҷононам, эй тез ра бигард охе бача, эй ҳами ай самбақа та оса меомада ине ки эй дилбари ҷононам, эй пага туяй, пага туяй, я туй гирифтем заказ. Эй туямон. Бо чо кади та бо бенасрин туямон? Ҳами гапи тира гирифтем, шарманда шудем. И ҳамин дина совете ки ман додам барои ҳам духтар ҳамура мегӣ? О, бо киро мегӯм охи? Ту худо бугу ман тура совет додам. Чӣ гап шуд охи? Чӣ гап шуд? Ҳамин гапе ки мада гуфтӣ, ман ҳамиро но чаконда, но резонда, рафтам ҳам духтарда гуфтам. Рафтӣ гуфтиш охи? Охай ба чӣ шид? Чӣ чӣ шид охи? Отказ кард. Баъд о ту гуфтӣ ҳамура ки отам Лексус дора, отам як чорхонагаи дига ғайри хонаи хидмон дора, отам пулдори вазвина, отам як завод дора. Гуфтӣ ҳамин гапора? Ҳо, гуфтам. Охай ба чӣ шид охи результат? Рафт ба отама гирифт.